ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. Нашри навбатии барномаи иттилоотии Пайғом манзури шумост. бинандагони гиромӣ мутаваҷҷеҳ бошед нахуст ба қарори раиси шаҳри Панҷакент. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлосаи чоруми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати ҳафтум мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунам. иҷлосаи чоруми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати ҳафтум санаи 26 декабри соли 2025 соати 9 дар бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. ба рӯзномаи иҷлосаи чоруми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати ҳафтум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шавад. дар бораи эътироф намудани ваколати вакилии вакилони интихобшудаи маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати ҳафтум аз ҳавзаҳои интихоботии алоҳида, дар бораи ворид намудани тағйироти илова ба қарори маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати ҳафтум аз 12 марти соли 2025 таҳти рақами 11. ҳисоботи раиси шаҳри Панҷакент дар бораи фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар соли 2025. дар бораи ворид намудани тағйирот ба қарори маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум аз 26 декабри соли 2024 таҳти рақами 318 дар бораи қабули буҷети шаҳри Панҷакент барои соли 2025, дар бораи қабули буҷети шаҳри Панҷакент барои соли 2026 ва иҷроиши буҷети соли 2024, дар бораи муқаррар намудани меъёрҳои андоз ва пардохтҳои ҳатмии алоҳида дар ҳудуди шаҳри Панҷакент барои соли 2026, дар бораи тасдиқ намудани барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент барои солҳои 2026-2030, дар бораи тасдиқ намудани тарҳи муфассале ба нақшагирии шаҳри Панҷакент. ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба одоби вакилӣ ва назорати дастури маҷлиси вакилони халқ. ҳисоботи вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Фароб таҳти рақами 40 Мансуров Бектаймур ва оид ба тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. шӯъбаҳои ташкилӣ ва кор бо кадрҳо, рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳрро зарур аст ки муҳтавои қарори мазкурро ба самъи вакилон ва тавассути воситаҳои ахбори омма ба сокинони шаҳри Панҷакент расонанд. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Ҷамшед Сулаймонов вогузор карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. рӯзи кормандони барқи тоҷик бо иштироки ҳайати роҳбарӣ, кормандону собиқадорони шабакаҳои барқи Панҷакент зимни ҷамъомади бошкӯҳи идона таҷлил гардид. ба муносибати рӯзи барқчиён, яъне рӯзи энергетикаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола 22 декабр таҷлил мешавад, дар толори кумиҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷамъомади бошукӯҳи идона бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, ҷамъияти саҳомии шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Истарафшан, шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакент ва дигар масъулин баргузор гардид. дар оғози ин ҷамъомади бошукӯҳи идона муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Собирзода Сабурҷон ҳамаи кормандони соҳа ва иштирокчони ин ҷамъомади бошукӯҳро аз номи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати иди касбиашон рӯзи кормандони соҳаи энергетикаи ҷумҳурии Тоҷикистон табрику шодбош гуфт ва итминон намуд ки фаъолияти кормандони ин соҳа асосан барои боз ҳам беҳтар намудани таъмини барқ ва ҳамзамон рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ равона мешавад. сардори техникӣ шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Истарафшан Ҳусейнҷон Юлдошев зимни суханронии хеш
اظهار داشت که واقعا امروز در شهر و دیهات پنجکین از طرف کارمندان شبکه‌های برق شهر پنجکین برای فعالیت این ساحه تدبیرهای مشخص اندیشیده می شود. او ضمن سخنرانی خویش باری دیگر نشاندادهای پیام پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را جهت زیاد نمودن اقتدارهای تولید نیروی برق بیان نموده همه کارمندان این ساحه را با عید کسبیشان تبریک و مبارکباد نمود. در این جمع تنتنوی رئیس کمیته اتفاق کسبه جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر اسواره انورجان پولادوف، معاون رئیس کمیته حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین قابلجان جلالوف، سردار فیلیال شبکه‌های برق پنجکین جهانگیر رجبوف، سابقه‌دار ساحه نجم‌الدین سیف‌الدینوف و دیگران به سخن برآمده پیرامون فعالیت ساحه اندیشه‌های خود را بیان نموده اشتراکچیان این جمع پرشکوه ایدانه را با افتخار روز کارمندان برق تاجیکستان تبریک و شادباش گفتند. سپس در یک فضای تنتنوی به راهبران، متخصصان و کارگران شبکه‌های برق شهر پنجکین افتخارنامه و سپاسنامه‌های رئیس ولایت سوق محترم رجب احمدزاده، رئیس شهر پنجکین محترم عبدالخالق خالقزاده، جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر استرافشان، شبکه‌های برق شهر پنجکین، کمیته اتفاق کسبه ساحه و دیگر ساختارها با تقدیم تحفه‌ها سپاریده شد. همزمان با یک گروه سابقه‌داران ساحه برق شهر پنجکین تحفه‌ها همچون رمز قدردانی اهدا گردید. گزارش عباس همراساده و طلبشاه توشک. در زمینه نقشه تبلیغاتی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین وابسته به شرح و ایضاح نشاندادهای پیام امساله‌ای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان ملاقات و صحبت‌های اعضای گروه تشویقاتی در کارخانه و مؤسسه‌ها و محله‌های شهر با مرام ادامه دارد. در اساس نقشه تبلیغاتی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین با اشتراک معاون رئیس شهر مراد شکرزاده و کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین و محله‌های شهر وابسته به نشاندادهای پیام ملاقات دایر گردید. پیام نوین اساسگار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان راهنما و باعث زندگی آسایشته آغاز انکشاف تمام جنبه‌های حیات جمهوری برای سال نوبتی میباشد. ملاقات را رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین مستانه مرادزاده افتتاح بخشیده قید نمود که سخنرانی راهبر دولت در این روند برای تامین امنیت، صلح و ثبات جامعه و وحدت ملی به خاطر حفظ و تحکیم دستاوردهای زمان صاحب استقلالی، پیشرفت اقتصادی ملی، از خود کردن و در همه سمت‌های زندگی جاری نمودن نوگانی‌های علم و تکنیک، درک مسائل‌های افضلیت داشته مملکت و حل سریع وقتی آنها روانه گردیده است و از هر یکی ما مسئولیت دوچند را طلب می‌کند. معاون رئیس شهر پنجکین مراد شکرزاده در سخنرانی خویش افزود که در پیام امساله‌شان پرزیدنت محبوب کشور در بابت روند کارهای آبادانی و سازندگی بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی کشورمان یادآور گرده قید نمودند که بخشیده به این صحنه تاریخی جمهوری عزیزمان تاجیکستان ما باید برای رشد آبادی آن کمری خدمت بندیم. پیام این حجت به عمل دستورساز، راهنما و مشکل‌کشا بهر ترقیات وطن، تامین زندگی شایسته بهر مردم سربلند دیار و آینده درخشان سرزمین کهن بنیاد به حساب می رود. با سروری اساسگروه صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مردم تاجیک کشوری در هلاکت قرار داشته را به قلمرو صلح و آرامی، ثبات سیاسی، وحدت ملی، شکوفایی
ба ободӣ табдил дод ва қодир аст ки ҳамаи мушкилоти дигарро бартараф карда дар ояндаи наздик тоҷикистони маҳбубамонро бо заҳмати сарҷамонаву ватандӯстона боз ҳам ободу пешрафта гардонда обрӯи кишварро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд мебардорем. ҳамин гуна мулоқот дар қасри Голоко бо истиқоматкунандагони маҳаллаҳои Боймурод, Холмуродов ва даҳсолагии Истиқлолият доир гардид. қайд гардид ки паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар асоси тадқиқотҳои илмӣ, иқтисодӣ ва сиёсӣ тарҳрезӣ карда як нақшаи мукаммалест барои анҷоми корҳои шоиста баҳри созандагиву бунёдкории ватан ва хоҷагии халқи ҷумҳурӣ равона гардидааст. дар меҳвари паёми навбатӣ масъалаҳои таъмини зиндагии сазовор барои сокинони кишвар ва ғамхорӣ нисбат ба қишрҳои гуногуни ҷомеа қарор гардидааст. аз ҷумла бо дар назардошти имкониятҳои имрӯзаи иқтисодӣ ва зарурати боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ, аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаи илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои бюджетӣ, инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шавад. музди меҳнати амалкунандаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони ин мақомот 20% зиёд карда шуд. ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба андозаи 1300 сомонӣ дар як моҳ муқаррар гардид. дар баробари ин бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии табақаҳои осебпазири аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2026 нафақаи суғуртавии меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ дар сатҳи табарруми соли 2025 вале на кам аз 15% аз андозаи муқарраршудаашон индексатсия яъне зиёд карда мешавад. баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода минбаъд низ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. чунин мулоқотҳо идома дорад. гузориши Майсара Тиллоева ва Шоҳисан Солиҳов. барномаро идома медиҳем. омӯзгорони муассисаҳои миёнаву олии кишвар аз дастгириву меҳрубониҳои роҳбари давлат сипосгузор буда барои тарбияи насли наврас талоши бештар хоҳанд намуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи барнома. имрӯз ҳамаи омӯзгорони ҷумҳурии Тоҷикистон шукр ба даргоҳи худованд мекунем ба он хотир ки баромади сарвари давлат президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи мавқеи омӯзгор дар ҷомеа. ҳамаи мо шоҳиди он гаштем ки бо қарори муҳтарам ҷаноби олӣ ин ба фикри ман дар ягон ҷои дунё нест, дар ягон давлати олам нест ки омӯзгор аз пардохти андози участки назди ҳавлигӣ озод карда шуд. инчунин тамоми омӯзгорон аз хизмати ҳарбӣ озод карда шуданд ва барои ин ғамхориҳо ҳар як омӯзгоре ки қадам ба дабистонҳо ба муассисаҳои давлатӣ кор мекунанд, онҳо бояд ки қадри ҳама ҳамеша донанд ва ман бовар дорам ки ҳамаи омӯзгорони мо ки имрӯз аксарият омӯзгорони касбӣ ҳастанд, маълумоти олӣ доранд, барои рушду равнақи ҷомеа вазифаи омӯзгор тарбияи дурусти хонанда аст ки ҳамин дар мактаби мо хеле хуб гузошта шудааст. дар доираи густариши ҳамкориҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба номи Олим Бобоев бо иштироки санъаткорони шинохтаи вилояти Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон консерти дӯстӣ баргузор гардид. در این جهان برتر از دیداری روی دوستان. هیچ تلخی نیست در دل تلختر از شیراخ دوستانی پرهنر. خوش آمدید مهمانان عزیز و پنجکندی باستان. وقت سعادتناک باشید.
дӯстии халқҳо миёни мардумон сабаби мустаҳкам шудани робитаҳои иқтисодӣ, фарҳангӣ ва сиёсӣ мегардад. Аз ин рӯй барои таъмини амният ва рушди устувори давлатҳо, густариши муносибатҳои дӯстона байни миллатҳо аҳамияти хоса дорад. Ин аст ки дар толори кӯхи фарҳангӣ ба номи Олим Бобоев шаҳри Панҷакент консерти дӯстӣ баргузор гардид. қабл аз оғози барномаи фарҳангӣ, муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ҳамаи меҳмононро ба ин макони маданияту фарҳанг хайрамақдам гуфта, барояшон аз номи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. تحفه خاطرگی و هنرپیشه شایسته ازبکستان ارکین قیتاروف. تحفه خاطرگی و بانوی هنر آزاده احمدوه. همچنین تحفه خاطرگی و هنرمند جوان آتابک عبدالعلیف. зимни баромад таъкид гардид ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ҳамеша барои таҳкими дӯстӣ ва ҳамкорӣ байни миллатҳо кӯшишҳои зиёд ба харҷ дода, барои амну субот барои ҷомеаи башарӣ таклифоти созандаву ҳаётбахшандаро ба миён гузоштанд. Дӯстӣ байни миллатҳо ва кишварҳо омили муҳими субот ва пешрафти ҷомеа ба ҳисоб меравад. ҳамкории дӯстона миёни кишварҳо барои беҳтар шудани зиндагии мардум, рушди иқтисодӣ ва ҳалли мушкилоти глобалӣ мусоидат менамояд. дӯстии халқҳо буд ки тӯли қарнҳо миллати тоҷику ӯзбек бо ҳам робитаи қавии фарҳангӣ ва иҷтимоӣ доранд. Mana bugun biz Samarqand viloyat filarmoniyasi jamoasi bilan birga имрӯзҳо мо бо аҳли санъаткорони филармонияи вилояти Самарқанд ба шаҳри Панҷакенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардем. бо шарофати сарони ду давлат ба мо санъаткорон чунин имконияти хуб фароҳам оварда шуд, то ки дӯстии халқҳои ду кишвар абадӣ бошад. мо аз ин имконият истифода бурда давоми 10 рӯз дар шаҳрҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон консерти худро барпо намудем. дар доираи сафар мо дӯстон ва ҳамкасбони зиёдро пайдо намудем ва бо онҳо шартномаҳо низ ба имзо расонидем. умед дорем ки баргузории шоми дӯстӣ дар шаҳри Панҷакент ба мухлисон ва ҳаводорон писанд меояд. namoyish etiladigan do'stlik oqshomi deb nomlangan konsert dasturi o'sha Panjkent shahri aholisiga manzur bo'ladi deb o'ylayman. Assalomu alaykum hamdiyonlar aziz. Vaqti qimmatlarini xudro darin nadoshta darin tolib baroyi didori do'ston omadetон xush omadetон. Surudhoyi ki nav ba nav tayyor kardیم برای شما پیشکش. البته surudhoyi ki davri javoni میخوندید اون surudlar برای شما پیشکش. Mening ko'nglimni olgan mening ko'nglimni olgan mehribonim qaydasan gulshani jonim arom sarvi ravonim.
дар барномаи фарҳангиву фароғатии дӯстии халқо ки бо роҳбарии сардори раёсати фарҳанги вилояти Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон Ботур Тугалов баргузор гардид, чанде аз ҳунармандону ҳунарпешагони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба мисоли ҳунарпешаи халқии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон Мардон Мавлонов, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, роҳбари бадеии филармонияи давлатии вилояти Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон Асадулло Атауллоев, ҳунарманди шоистаи Ӯзбекистон Эркин Қайтаров, хонандаи филармонияи вилояти Самарқанд Озода Аҳмадова ва хонандаи филармонияи вилояти Самарқанд Отабек Абуалиев суруду таронаҳои тоза эҷоди хешро манзури сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен гардонинданд. Санъаткорон зимни суҳбат изҳор доштанд, ки аз ташкил ва баргузории ин консерти дӯстии халқу миллати тоҷики ӯзбек хеле хушҳоланд. мухлисони арҷуманд, панҷакетиёни азизи диламон, мана чанд рӯз боз сафари ҳунаре бигаштем. бигзор мана имрӯз сафарамо мана дар шаҳраки Панҷакет мебошад, дар толори зебо ба номи Олимҷон Бубоев мана мо омадем, ҳозирин ҳозир шудем. хостем ҳамаи ки шуморо аз то тонистагӣ хурсанд кардам. ман мехостам ки илоҳи ҳамеша сарфарозу сарбаланд дошто, чӣ зиниятҳои неки дошта бошто, ҷомеа амал бошад. анами ҳар ду сарвари миллати мо то умр бошанд, анами ман шумо бо аз нав як ҷан ҳамин ҷазб карданд. ман мехостам ки албатта то дунё бошам мегем ҳама вақт байни Ӯзбекистону Тоҷикистон аламхур робитаҳои омаду рафтамо бисёртар шавад мегем. тӯи тамошомо як мона омаду рафт як қадам акак раҳ мана пеш чӣ хел раҳҳои дур кати будем, мана ҳозир наздик акак шудем. боз ман мехостам ки аламхалин омаду рафтамо бисёртар шавад. моҳон бием аз инҷа санъаткоро раванд, рӯзакҳои некамо як хел бигзор хурраму шодон боштон. аз ҳамин фурсат истифода бурда ҳаме ки шуморо мухлисони азизи диламо соли омада истодагии нав кати аз самими замири диламо табрику муборакбод мегӯем ва чӣ зиниятҳои неки дошта бошton ҷомеа амал бошад мегӯем. фақат рӯзакҳои нек ҳамроҳатон бошанд, аз рӯятон сурхию аз лабонатон ханда дур нагардад мегӯем. сог саломат боштанд. мо имрӯз мана шаҳри бостони Панҷакент аз шаҳри бостони Самарқанд ба сафари ҳунарӣ барои мардум тақдим кардан як барнома сохта будем аз номи филармонияи давлати вилояти Самарқанд. шукри худо расидем, омадем бо кайфиятҳои хуб. насиб бошад ин консерти дӯстӣ меҳисобем ина ки бигзор рафту омаду анам хел хештаборию бародарию ҳамсоягарӣ абадулабад давом диҳад. ман фикр мекунам ки каме бошадам имрӯз мухлисоне ки моро ёд карда омаданд, агар хурсанд кунем ин барои мо санъаткоро ҳунармандон бисёр бахти калон. моҳон ду забони як миллат, икки тилда so'zlaguvchi bir xalqmiz. аз санаи 8 декабр то ҳамин рӯз мо аҳли гурӯҳи эҷодии филармонияи давлатии шаҳри Самарқанд барои дӯстии халқҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон консерти ба номи шоми дӯстиро дар шаҳри Панҷакент гузаронида истодаем. мо аз халқи Тоҷикистон ва роҳбарияти ин кишвар миннатдорем ва ба халқи Тоҷикистон соли нави омада истодаро табрик менамоям ва мехоҳам ки солҳои оянда низ чунин барномаҳои фарҳангӣ бештар баргузор гардад. умед дорам ки аҳли санъати ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон барномаи рангини фарҳангиро баргузор менамоянд. xalqimizga qo'shiq eshitish baxtidan Alloh hech qachon benasib qilmasin. دوستان عزیز، ما امروز در شهر پنجاکند تشریف آمدیم. برای چی؟ برای خلق پنجاکند یک خرسند کردن، از دلشون جای گرفتن، سرودهای خودمون تشریف آمدیم. البته امروز شما چقدر خرسند بودیم، ما هم قدر از شما زیادترین خرسند شده از این جای چی میگن پنجاکند خرسند شده برده بودیم. اصلا ما biz O'zbekiston davlatidan
мо аҳли санъаткорони филармонии давлатии вилояти самарқанди ҷумҳурии ӯзбекистон дар шаҳри панҷакент консерти шоми дӯстиро баргузор намудем. чанде пеш дар шаҳрҳои душанбе ва хуҷанд низ чунин барномаҳои фарҳангиро ташкил намудем. моро сокинон хеле хуб пазируфтанд. инчунин мо бо бисёр санъаткорон хоса устодони фарҳанг шиносоӣ пайдо намудем. аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми халқи ҷумҳурии тоҷикистонро бо омади соли нави мелодӣ табрик намуда барояшон рӯзгори хуш, тани сиҳат ва хонаи пур аз нозу неъматро таманно дорем. бигузор дӯстии халқҳо поянда бод. yangi yil bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mana shunaqa bordi keldikimiz abadiy bo'lsin. дӯстии деринии халқу миллатҳо имкон додааст ки барои рушди устувор саҳм гузоранд. танҳо бо ҳамкорӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ метавон ба ояндаи равшан ва зиндагии осуда ноил гардид. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванд бояд дар таҳкими дӯстӣ ва эҳтироми ҳамдигар саҳм гузорад то ҷаҳонро барои наслҳои оянда боз ҳам беҳтару осуда гардонад. гузориши муинса Тамулоева, Исмоилҷон Холов. मेरी जान जिंदगानी तेरे पास मेरा दिल है, मेरा प्यार की निशानी, मुझे इश्क है तुझी से मेरी барои пешгирӣ ташхису табобати бемории қанд чӣ бояд кард? таваҷҷӯҳ намоед ба тавсияҳои табиби ғадудшиноси дармонгоҳи марказии шаҳри Панҷакент Шукрона Маҳмудова. имрӯз мехоҳам дар бораи бемории диабети қанд маълумот диҳам, чунки ҳозир ин беморӣ бисёр шуда дар байни аҳолӣ бисёр дида мешавад. чихели мега эпидемия, ранги эпидемия шуда истодааст. барои ҳамин бояд мо дар бораи диабети қанд дар шумо бояд маълумот диҳем. ин чӣ гуна беморӣ? бемории музмине ки дар организми мо сатҳи қанди хун баланд мешавад. мо бояд донем ки мо ба қанди хун барои чӣ лозим, яъне барои энергияи организмамон лозим. барои ҳамин вақте ки ин беморӣ мешавад, пайдоишаш яъне асосаш баландшавии қанд дар хуни мо. ба организми мо инсулин гуфтани як гормон ҳаст ки ҳамин чизро танзим мекунад, яъне қанди хунро дар организм мо танзим мекунад. яъне пайдоиши беморӣ асосан вайроншавии танзими инсулин ё ки ноҳассосшавии рецепторҳо дар организм мебошад. пайдошавии бемории диабети қанд бо чиҳо вобаста аст? яке аз сабабҳояш ин омили ирсӣ дида мешавад, яъне одамое ки дар авлод диабети қанд доранд метавонанд ки ба ҳамин беморӣ гирифтор шаванд. дигараш тарзи истеъмоли ғизоҳои зуд ҳазмшаванда, яъне ғизоҳое ки дар таркибашон карбоҳидратҳо бисёр доранд. дигараш вай ҳаракати кам, яъне одамое ки фаъолияти ҷисмонӣ кам доранд, дар ҳаминҳо пайдо шуданаш мумкин. яке аз сабабҳои дигараш ин фарбеҳӣ шуда метавонад. фарбеҳӣ ҳам яке аз омилҳои пайдоиши бемории диабети қанд шуда метавонад. мо чӣ аломатҳое дида метавонем дар ин беморӣ? якум тез ташна мондан, яъне обнӯшии бисёр. дигараш пешобронии зуд. дигараш харобшавие ки мисол мо хӯрданамон нағз, истеъмоли ғизо нағз, аммо харобшавӣ дида мешавад. дигараш яке аз дигар аломатҳояш хираншавии чашмон, сустии умумии тан, бемадорӣ, сӯзиш ва пайдошавии дард дар дасту пойҳо. барои ҳамин чихеле ки гуфтем, бемории диабети қанд ду намуд мешавад: навъи 1 ва навъи 2. навъи 1 ин асосан дар ҷавонҳо, яъне аз сину соли кӯдакӣ то 30-35 сола дида мешавад. навъи 2 бошад аз 35-40 сола боло. барои пешгирии ин беморӣ мо бояд якум тарзи ҳаёти солим истифода барем, яъне ғизои дуруст, ҳаракат ва фаъолияти ҷисмонӣ. бояд аз стрессам эҳтиёт шудан дар кор, яъне стрессам яке аз аломатҳои диабети қанд буда метавонад. аз истеъмоли нодурусти машруботҳои спиртӣ худдорӣ кунем. он шахсое ки ба бемории диабети қанд гирифтор мешаванд бояд чӣ кор кунанд? аввал бояд саривақт ба духтур муроҷиат кунанд, ҳамаи таъиноти духтурро бояд иҷро кунанд. баъд асоси ин беморӣ парҳез, бояд парҳези дуруст иҷро кунанд. дору ёки ҳаб ёки инсулин мегиранд беморҳои мо, бояд ҳамина дуруст истифода.
нигоҳбини поё, яъне ба поё метавонад захм пайдо шавад, ягон чиз халида, ягон ҷароҳат пайдо карданаш мумкин, барои он эҳтиёҷ карда. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, то барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед.